Салом салом дӯстони азизу гиромӣ, влоги мо айн берун сар мешавад. Шавҳари ман инҷо истодиян, чомадану дасти манда, дастима зад. Ман ай калид охи видеои настройка кардам монда. Берун ҳава мулоими нақс буда. Рафтем сиёвуша бина қапада чунашта. Сиёвуш Нилуфар каси мо рафтестем мамакаса. Габза Нилуфар ман габза намегӯ. Габза нохи ман гап намегӯям. Чӣ мегӯӣ? Дадаш музика мехостад. Музика воне намида. Хуб, тамошобинони азиз, мо имрӯз бозор рафтистем. ҳозир ҳама каса дадамшон низ кор доранд, якта яхдон мехоҳанд харидан, барои ҳамин кати мо низ меранд. Аммо бошад бозори сомон вайхарӣ мерем, либосхарӣ барои шавҳарам. Садалакай даштаи кӯдакои пешоча мондему, ҳозир ҳама каса мерем бозор. Мо мана сомон бозор атуш омадем, ҳозир яхдон мекобем. Мо аллакай шаҳр рафта омадем, як магазинаш дар омадем, тамом яхдонҳое дидем ва акози ҳамин сомон бозора чарх мезанем, мебинем кани чанд сими яхдонош. Мана ин тарафайко артел бобош. Мани дегои яке аз тамошобинон пурсида буданд ки гӯян чанд сим, лекин ман ҳамин дего дорам, манда маҳқул не. Ба ҳол мефаҳмонам барои чӣ манда маҳқул не вай дего. Мана ҳамин яхдона интихоб кардем мо. Артел. Мана хел дарнаш. Нағзака кун бобош. Капелни. Неки ман ҳаминаш манда маҳқул нашуд. Ҳар як полкаш надам хеле вай дорад. Мана хеле мо як да мемонем ша. Аммо ки сурхша нагиртад хонанда. Мана айнҷаш вай мекарда я? Суп сурх. Не ҳами сафедаш хушрӯа. 195. Мана мехел. Худаш гуфт ку дроварда кушода монда ҷошта вай мекунем. Манам хел. Ман инҷои халиёшам ҳаст. Фасонош. Ҷо духовкаҳое ки мо аллакай эваёи плитаҳое ки мо аллакай гирифтем. Инҷодам ҳаст артел, ҳамаш артел. Мағозаи артел инҷа. Ман инаша бинам ҷо калон тамошобинон. 1 метр бошад. Ҳамаш газ буда. Анҷои буд. Инош духовка бошад микро. Ман ин плитаҳоям артел ме, плитаҳои нағзам. Инҷо. Ино ҳамаш артел. Вай калонаш артел. Чанд сум? Пурсидем? Ҳамин Самсунга? Ино Самсунга ҳар хела. Якта забам ки смарт гирем ва десктоп. Ман иноша бинам. Рафтем. Мо ман инҷа омадем. 2 метаж буромадем, не ки намедонем ки 2 метаж якҷо мебуроям. Ҳамунҷа ҳай не. ҳозир ягон магазинчо пурсем кани. Инҷодам анча магазини вай будая. Магазинои фасон. Да, торговый центр. Не ки инҷа открыт ях мекунӣ. Инҷа либосои мардона. Чизои фасон.
Mana мо ҷое ки маҳсулоташ килобай ҳаста ҳамҷо омадам секенд хенд мана не ки хай чизош манда маъқул хай пӯшидагиам бошад зато пахтагини хушрӯи хел пахтаги бозорои мо 100 сомон 200 сомон мехарем аинҷо килош 102 там 20 сомон 160 сомон детский чиз мана чизои мардона фақат верхни одеждаги мана мин водолазка манам хеле чизо бисёр хе брюки хеле чизо камтар шуба низ ҳаст баҳош мана инош пойафзол ҳатто ҳаста мана куртка нархошон наисандаги мана хел ман инҷа занонаш ҷои 6 ҷои ҳатто примерка низ ҳаста мана бисёриш хеле мебинем ҳамаш боло футболка вам хеле чизо жемпиром хеле чизо бисёр хеле брюк хеле чизо кам детский нисбат кам неки ҳамаш пахтагин H&M хеле чизо ҳамаш бисёриш ҳай ҳама хеле ишқилиб мо мерем ака самон бозор шавҳарам да ягон чизташ маъқул нашуд наваша мехоҳам харидам мерем хай наваша манҷа палто куртка мардона ҷа самона ҷатто ёлочка кардаги телевизор мондаги ҷои шешай ба ҳазур месини ждат мекунем ҷа детский чихар хушрӯча мана хушрӯҳак бодича шабинан чихар хушрӯча курткачаҳош мана ина шабинан нағзака хушрӯҳак не да мана ина шабинан чихар хушрӯ пахтагини нағз беҳад ваёш материалош качестваш нағз манашам хушрӯҳак фирмаи Nike худаш бинем чихар хушрӯ ягон чиздаги не игрушковый вай ҳар хел чизо мана хеле рамка машина на чего же ҳатто мана хеле подарочный чизо Pandora бигуди чики мо инҷо дуюм этажи тозагиро риоя намудем инҷа дуюм этажда мо мана сумка давидем рости гап тамошобинон мо аллакай буромадаем инҷа да нилуфарда чи гирифтем та игрушка гирифтем барои кӯдако дасти холӣ наравем гӯем 10 сомони неки качестваш хушрӯҳак нағзакак гӯем иқа бад не давида омадем мо ва инҷа як галчи хардаги хона рафта бо ман нишон дидем инои дастмонда гирем хона дуромаданда рафтестем мо ҳама хел хона бобошта як бор занг зарем холодильник оварда бошан хунук беҳад даруни бозор бо ҳама хел яхе ҳастае ки хунук ях даруни бозор тамошобинони азизу гиромӣ мо омадем аллакай хона биёмада нишонтем ман ин бурӯ як бора нишонтиям истаршинен ҷонона ман наскичаҳоям як донаш 5 сомон харидем нилуфарда наскичаҳои нағзакаки мулоими хушрӯҳак истенака исте ха ин барои дадаш пижама мана хел зимистонда нағз хушрӯ изорашкати барои нилуфар ман ин изорчая гирифтем ҳама хел рӯи хонада пӯшиданда ягон ҷо вайнем хел рӯи хонада то ки пӯшида гардад гармакак ина
25 сомон гуфт, 23 сомонда дод. Ва ман ин пояфзолаҳоя гирифтем, угичаҳоя барои Нилуфар. Нағзакак намедонам размераш бошад ё ки не. Ино оригинал гирифтем. барое ки бисёр ҳаста хел руш вай тагашам хел сахти вазбин. Баъд аминаша дидам бинам ки сабукакам хел сабукаки нағзакакай барои ҳамин вой нагирифтам. Намемонанд кӯдако гапзанӣ. Ва бо наски гирифтем. Ман худамда наски гирифтам. Як дона наски 10 сомон, мани кӯдаконаш 5 сомон. Пуш. Нилуфар ино пушид неке майда. Я размер калон рафта гира. Онам хели хушруча некею. Неке я размер калон гирисадар курд. Бинен чи хел почош ҳаминҷада. Неке мулоими нағзакак. Давин. Тамом акам. Наскиҳои мардона низ гирифтем. 10 сомон як ҳамин наски 10 сомон. Пешвақт сеташ 10 сомон буд, ҳозир ҳамин як ҳамин парнаски 10 сомон. Ва бовар кунед тамошобинони азиз, мо 6 сомонда танҳо наски гирифтем. Дупар Нилуфарда, дупар Сиёвушда ва ман да кати шавҳарам дупари тамом. Ҳанам хел ози Сиёвушуку ворода бастан, шавҳарам рафтан кор. Ва пояфзолаи Нилуфар беҳад камтар танг 28 размер гирифта дем шуда ва гуфтанд ки равен калонтараша гирен ва гуфтанд ки биёен масалан калонаша метиҳам кунам. Барои ҳамин рой кардам, гуфтам хубтараш ки калонтараша гирен як размер, то ки наскича кати ба ҳазур пушад, наскичаи тинук кати мешад. Ба фикрам хел ғафсо кати хел тангтар буд. Наски ғафс кати пушонда мешад, танг буд камтар. То масалан баҳора мепушад мегардад. Агар ки як размер калонтар гирем, мумкин тирамоҳи оянда ҳам хел шавад, агар ки безеб нашавад пояфзоло. Мана ин Нилуфарда изорчаша пушонде. Бинен ҳолам камтар калтача. Манда маъқулай вақте ки либосои кӯдако инҷоҳош манжет дошта бошад, маҳкамак айн надорад. Хай асос он ки ман хел баландак ишкамчаш маҳкамак пушташа дор кани, пушташ низам хел маҳкамаки на мисалан миёнаш наметобад. худашам мулоим. маъқул шуд Нилуфар? Машина боша кани красавица. Красавица. Ай, Сиёвушу ба зур хобондем. Ҳозир хеста хонаҳо як бор ҷамъ кунам, порядок кунам. Баъд тамом. Шумо чӣ кор кардастед Нилуфар? Домик сохтастед? Ёдам Давид омад. Сиёвуш кани. Вай. Сар шуд. Сиёвуш ҳофизаи фақат шеър мехонад, а Сиёвуш? Чай унҷада? Чай унҷада охи? Биё аввал хай гӯ, баъд равем. Хай намегӯӣ? Чӣ ба? Чирипахе мегӯӣ? Аввал хай гӯ ба. Тамошобинони азизу гиромӣ, биёин ҳамин кати хайрхуш кунем, барое ки бинен Сиёвуш беҳад инҷиқӣ кадистай. Хай гӯ аку Сиёвуш? Хай. Анам хад тамошобинони азиз, хайр то дидори оянда. Дар паноҳи худо бошем. ҳамеша худатона эҳтиёт кунен. Хай гӯ Сиёвуш? Хай майш хай. Хай гӯен шумоям, баъд мешинем.